انا اینجا بسیار هم یکی از جایهای مقدس. کتاب قرآن از همه بزرگترین در روی جهان که وزن آن 800 килограммро ташкил медиҳад. аз 632 саҳифа иборат аст. вазни холис 500 килограмм, вазни муқовааш 300 килограмм, бараш 1,5 метр, дарозиаш 2 метр. барои зебо намудани ин китоби қуръон 22 килограмм тилло сарф гардидааст. ба мо мушарраф гашт аз ин макони муқаддас диданӣ кунем. орзу дорам ҳамаи шумо чунин ҷойҳоро зиёрат намуда бошед. бубинед чӣ гуна як китоби бисёр ҳам зебо ва бузург ки дар рӯи дунё дар ҷойи аввал аст. ин қарор дорад дар ҷумҳурии Татаристон.